Дӯстони азиз, кӯчаҳоро бинед, топ торик. Акнун бошад, як пулт қатъи бемалол шумо кӯчатонро бемалол равшан карда мегиред. Ино прожекторо солнечный. Ҳозир як дона прожектора бинед, чӣ қадар градуса равшанӣ кардеста. Акнун давом метем, тамошо кунед. И парам уже топ торик. Ин ҳозир ишам гирон мекунем. Хоп, ана димшам гирон кардем. Ё прожекторҳои солнечный, датчик движения дор. Ҳозир ин комплекта пулт дора, метавонем пулт қатъиам гирон кунем, ҳам бо кушта монед. Кӯчаро равшаниша дидем, дӯстони азиз. Акнун бошад, бо давом метем видеора. Ана иша бинед, акун шабона то саҳара бемалол ҳамин гуна равшанӣ карда месиҳад. Давом додам мегирем, тамошо кунед. Кӯчаҳоро равшаниша дидем, чӣ хел рӯшаният. Датчик движения дор дора, наздаш омадем, дальний мешава, гузашта рафтем, ближний мешава. Акнун бошад, ишам гирон мекунем. Опа, нигоҳ кунед, чанд қадар градуса рӯшанӣ мекунад. Бо диққат то охириш тамошо кунед, маҳалҳо чӣ хел рӯшанӣ мешавад. Як, ду, се. Хоб, иншам гирон мекунем. Опа, ина бинед, дӯстони азиз, чӣ қадар кӯчаҳо равшан аст. И пара топ торик, ин пара равшаниша дидем, дӯстони азиз. Хоб, вай яташ уже ближний шид. Наздаш мебиёем, дальний мешава, гузашта рафтем, ближний мешава. Акнун бо давом метем. Ин параша бинед, ана дидем, дӯстони азиз, равшаниша. Ино 120 ваттай, мақсад солнечный. Рӯзона шид, автоматики худаш мебира, шав шид, баъди шом худаш автоматики рӯшан мешава. И чортага мешава. Хоб, як пештарак мебиёрем. Так, и камтар баландтар будааст. Так, опа, ана ишам гирон шид. Давом метем. Дар ин ҷамъ бо якта дига мондагимон ишам будид ина. Хулас, дӯстони азиз, ин прожекторо 120 ватт. Ҳозир градуса бо айдо нишон метем. Кӯчара равшаниша бинед, чӣ хел кӯча равшан шидага, полный равшан. Шабона то саҳара бемалол равшан карда месад. Бисёр кас харидага медона. Чортага мешавад, пушташта панел дорад. Шабона то саҳара бемалол хел равшанӣ карда местад. Датчик движения дор, 120 ватт. Шав автоматики худаш гиро мешава, рӯзона то саҳара бемалол равшанӣ мекунад. Рӯзона шид, баъди бомдод худаш автоматики мебара. Наздаш омадем, дальний мешава, гузашта рафтем, ближний мешава. Дар комплекташ пултам дора, метавонед пулт қатъиам гирон карда кушта метавонед. Ина бинед, дӯстони азиз, ина ҳозир и пара уже ближний шида истодааст. Ин ёзияташ дальний шида, и пара жуне ближний. Мақсад, ягон сагам мезгара, ягон движения шид. Ҳозир бисёр кас таи дарвозашон намонда иста. И парадам ҳозир якта мондагимон. Ишам нишон метем ҳозир. Пештарак мерем. Хоб, як, ду, се. Опа, ана и пара таи дарвозада. Мақсад, ягон одам омад, автоматики худаш дальний мешава, набоша, ближний шида места. Акнун, дӯстони азиз, бисёр кас ҳозир пеши дарвозашон намонда истанд, назди оғилхонашон намонда ист. Ягон диз биз будуромад, автоматики ҳам хеле равшан мешава. Мақсад, рӯшаниш хубай. Нигоҳ кунед, 120 ватт чӣ қадар территорияро равшанӣ мекунад. Метавонед, ки барои маҳаллатон монда истифода баред. Рӯшаниша дидем, 100%. Нархаш бошад, дӯстони азиз, 200 сомон. Тамошо кунед, чӣ қадар равшаниш баланда. 200 сомон, дӯстони азиз. Агар ай панҷта боло харидорӣ кардед, доставкамон ройгон, тарафҳои вилояти Хатлон. Манзилмон ноҳияи Ҷалолиддин Бархӣ, Калхозобода қарор дорем. Кадом шаҳр, ноҳияҳо бошад, бемалол равон карда мегирем. Қумсангирай, Ҷайхунай, Ишпик Сатторай, Гаротияй, Душанбея, шаҳри Бохтара, Хуҷандам бошад, равон мекунем, фарқ надорад. Ай панҷта боло харидорӣ кардем, доставкаш ройгон. Якта, дута харид кардем, равон мекунем, роҳкироша худатон месупорем. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, чӣ хел рӯшаниш. Бисёр кас харидаге медона, истифода бурдагӣ уже дар комментария бемалол фикротро нависед мешава. Ина бинед, дӯстони азиз, чӣ қадар равшаниша. Ина кӯчаро дидем, бемалол ҳамхи равшанӣ карда меса. И парарам бинед, ина. Хоб, инро бинед, дӯстони азиз, соҳиби хона турба варид карда мондагия. Мақсад, бемалол местад, шамолдам ягон чи каҷала парида намеравад, мустаҳкам кардага. Метавонед шумо турба варид кунед ё профил монед, ягон река монда сахт кунедам мешавад, ягон китман даста монед, сахт карда монедам беҳтарин, бемалол қапида месад, ягон чи намешавад, худо хоҳад. Мақсад, дастак надора, дар комплектиш як пул дора, батарея дорад. Мақсад, батареяш барои пулта и дар комплекти худаш пайваст кардаги батареяш. Солнечный прожекторҳое, бемалол шумо дар назди дарвозатон ё ки дар кӯчатон, маҳалло ҳам хеле монда равшанӣ карда бемалол метавонед. Хулас, 200 сомони, дӯстони азиз, бемалол шумо харид карда мегиред. Датчик движения дор, 120 вата. Ай панҷта боло харид кардед, доставкамон ройгон, бепул. Ина бинед, ина уже ближний шид. Мақсад, ближний тай потона бемалол мебинед, уже 5-6 метр шид, автоматик худаш и дальний мешава, рӯшаниш баланд мешава. Нигоҳ кунед, пушташта панел часпидага, пешаш чортага мешава, прожектори чортага. Акнун ҳозир пештарак мебиёрем камтар. Хоб, ина чортага мешава, дӯстони азиз. Шумо бемалол харид карда истифода бурдан гирем барои маҳаллаҳо. Касоне ки ҳамин видеоро надида боша, марҳамат, максимально поделиться кунед. Барои кӯча, маҳаллаҳо чизи беҳтарин часпонда, худо хоҳад, истифода бурда мегирем. Датчик движения дор, нархаш 200 сомон. Шабона то саҳра бемалол ҳам хеле равшанӣ карда мегирад. Як бор часпондем, дига худаш автоматики гирон шида мембара. Мақсад, рӯзона шид, автоматики мембара, баъди шом автоматики худаш гирон мешавад. Дига ягон включатель гирон кардан лозим нест. Пултам дорад, метавонед ки бо пулт қатъи худатон кушта гирон кардан мегиред. Хуллас, ҳамин видеоро максимально поделиться кунед. Касоне ки ҳамин гуна прожекторҳои солнечный дар кор бошад, бемалол занг занед, доставкамон ҳаст. Ай панҷта боло харид кардед, равон карда мегирем. Дӯстон аз видеоро максимально поделиться кунед. Равшани беҳтарин аст, прожектори солнечный мебошад. Мақсад, барфтам, борондам ҳеҷ кор намекунад. Бисёр кас мумкин савол мета: барфида чӣ хел мешавад, боронгарида чӣ хел мешавад? Ҳаво абр шид, заряд гирифтан мегирад. Минус температура, минуса бошид, зарядта мумкин бо 50% заряд мегирад. Хуллас, бемалол занг зада муроҷиат кардан гиред. Саломат бошед, дӯстони азиз.